Ягон чи бона кай пешиш бира. Агар илоҷи имконаш боша, бифаҳмонаш, ки ҷура дурӯғ нагӯ. Агар доказать карда бутунӣ, чӣ доказать мекунӣ? Барои ҳамо ҳами умрта зоеъ накӣ дар пеши дурӯғгӯ. Дурӯғ гуфтан гуноҳи кабира. Одами дурӯғгӯ муртакиби гуноҳи кабира. Агар безарурат дурӯғ бига, қатъи ҳамун дурӯғгӯ суҳбат кардан худаш макрӯҳ. Гумуш кам тарира бирай пишти коро. 12:08 можно, да? Ина масалан инами шабу рӯзо ҳамин соатҳои 8, баъди 8 сарак тамони ягон соатак хоб кунӣ, бениҳоят хубай. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам хоби қайлуларо мекард. Ҳатто таъкид кардааст, ки қилу фа ина шайтона ло тақил. Шумо қайлула кунед, мегам, зеро шайтон ҳаргиз қайлула намекунад. Шайтон қайлула намекардааст. Беҳтарин хоб анами хоби мақсад ами қайлулаа. Ҳатто дар як ривоят омадааст, ки ҳазрат мегӯяд, ки алқайлулату тазиду лақла. Хоби қайлула ақли одама зиёд мекунад. Зиёдам ки накунад, истироҳат мекунӣ, ҳамун майнаи сарам ором мегирад. Хоб хоби рухсат, хоби рухсат, хоби баъди пешин. Ҳамин хоби баъди пешин хоби рухсатай. Метавонӣ то қариби асра бизани хоба, баъде ки пешина хондӣ. Ана мондагирам ҳақиқатан нест мешавад. Худи ҳамин Имоми Аъзам Абу Ҳанифа раҳимаҳуллоҳ вақти истироҳаташ ҳамин чен будааст, пешин то асра. Ҳамин ченда ҳазрат хобам мекардааст, муомилаву муносибатам мекардааст дар хонаводаш. Хоб ва ниҳоят ҳамо хобе ки хоби кароҳатай, макрӯҳай, анами хоби байни асру шом. Одаме ки бемор набошад, узр надошта бошад, мисол узр ки сменадай, ӯ агар хов накунад, бечора дигар корша буд карда наметавонад. Агар узри муваҷҷаҳ ки надошта боша, ҳамин байни асру шом хоб накунад. Барои ҳамин байни асру шом соати бениҳоят нозиқай. Соате ҳастай, ки бине, ки пайғамбари Худо баъди аср ҳатто ягон намози суннат нахондааст, ягон нофилара мудовим нахондааст, ки бар мо суннат шавад. Анами вақти зикрай, вақти дуоай, дуо иҷобат мешавад. Дар ҳамин вақт малоикаҳо ҳамдигарро смена мекардиянд, замена мешавад, постор аз дават мекунанд. Ин малоикаҳо мераванд, дар ҳар ҳолате тира дарёфтанд, пеши Парвардигор отчёт метаҳанд, ки ҳамин фалону фалону бандаҳот фалон кора мекарданд. Ҳами дидае, ки ҳами одатан байни аср то шом саъй мекунанд Қуръон зиёдтарак бихонанд, зикр зиёдтарак кунанд. Вақти ҳами нузули раҳматай. Ҳамо худи ҳамо беҳтарин вақт дар Арафот, ки худаш Арафа асли ҳаҷай, рукни асосии ҳаҷай, анамо Арафотай. Арафота ҳамо вақти дуову вақти иҷобати дуош ҳами ченай охир. Ҳами мақсад ки местанд то вақти ғуруби офтоба, аср пешина барои ҳам дар уҷа наздик мақсад баробар мехонанд, ҷамъ мекунанд, ҷамъи салотар, ки вақт зиёдтар мона баъди аср айда ҳамун дуо. Анами баъди ҳамун аср, вақте ки асра хондӣ, то вақти ғуруби офтоб вақти ҳами зикрай, вақти дуоай, дуо пеши Парвардигор иҷобат мешавад. Аммо агар одаме бемор боша, ягон зарурат дошта боша, барои ӯра мубоҳ мешавад ҳамаш, иншоалло. Ҳамин ҷумлабандиву чизошам ягонташ мақсад ки марбут ба талоқ намешавад, ба ӯ сухано талоқ воқеъ намешавад. Фақат ҳамин шояд баъзеҳо ҳамин масъаларо медонанд, дидае ки разбор зиёд мешавад. Баъди аз ҳамун ЗАГС ҷудо шуданам ҳолатҳое мешавад, ки ана шаҳ аруса сар наметаҳад, мега ман зани сарте надорам. Баъд мушаққат мекашанд, мисол ира шавҳар дода наметавонанд, ки то замоне ӯ талоқ надиҳад. Шояд ҳамин чизоро ба назар гирифта дар баъзе ҳалномаҳо ҳамун коғазое мегиранд, ку мақсад охирда мегирӣ, ку ҳалномаи суда ҳамҷо баъзешда сабт мекардиянд, ки номбурда аз нигоҳи шаръӣ зани худро талоқ дод. Якташа манам хелира хондам, ба чашми худам хондагиам. Агар ҳамин ҷумла бошад дар киҷое, дар ҳар ҳалномае ки бошад, ӯ мардак бояд аз сари нав занша никоҳ кунад, зеро ки ин талоқ талоқи катбӣ мешавад. Вақте гуфт аз нигоҳи шаръӣ зани худро талоқ дод, Худат имзо мекунӣ ё ки ба фармони ту вакилат имзо мекуна, ба супориши ту аллакай талоқ воқеъ мешавад баъди ҳамон имзо кардан. Лекин агар ба шарте ки дар ҳамон коғаз, дар ҳалнома агар ҳамин ҷумла набошад, ки номбурда зани худро аз нигоҳи шаръӣ талоқ дод, ҳамин ҷумлаш агар набошад, талоқ воқеъ намешавад иншоалло. Ҳақиқатан ҳадис омадааст: наҳо Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам анил қазъ ав анил қазаъ. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аз ҳамин қазъ ё қазаъ наҳй кардагиай. Дар шарҳи ҳамин калима шориҳо мегӯянд, ки қазаъ и аст, ки дар болои сар мурамониву атрофи сара ҳамара бизанӣ. Ҳамин тариқ ривоятҳо омадагиайда. Гап дар сари и аст, ки манахо пеш манахо ҳамин роҳибои насронӣ прическашо ҳами хеле буд. Вале манахоро дидаe, та гирду ба гирд мезананд, гирду ба гирд та сара мезананд, ҳами хашмондагиай. Не ки имрӯз ҳамун касое ки пишти гарданашон тоза мекунанд, мақсада нияти оно ба ӯ манахо шабеҳ шудан нестай ку, тозагиай, покизагиай. Агар ба ҳамин хотир бигирӣ, ҳамун пишти калара тоза кунӣ, бигзор ба теғам боша, ки ҳами гарданам тез тез чиркӣ нашавад, дар ҷанҷоли занак намонам, иншоалло ба хайр. Барое ки Худои таоло худаш покай, покира дӯст медорад. Иналлоҳа назифун юҳиббу назофата. Не ки акиб мақсад ҳамун чизе ки макрӯҳи таҳримиай, нохубай, нохушай, ҳамие ки ба мардуми ғайри мусалмон тақлид кунӣ дар прическа. Баъзе ҳам бачаҳои худ мукаддесиян ку я прическаи аз барои худо баъзеш сарш ҳами хеле мекунад, ки мегӯй достак ҳамунҷа хона кардааст, хонаи достак ори айбай охи. Ана агар ҳамин чизо набоша, мақсади пишти гардана асосан барои ҳамин мезананд, ки ҳами пашмо дар гиребон набошаву тез тез чиркӣ нашава. Мӯи сар бихоҳӣ нахоҳӣ рӯған мебурора ку, ҳамамон медонем. Барои ҳамин сарадои мешуванд бечора мардум ба шампун. Агар ҳамин ният покиву тозагӣ боша, иншоалло ба хайр. Фарқ надорам, мошинка қати пастш мекунам, теққати мегираш, иншоалло ба хайр. Хоби рухсатави. Ака хоби, хобе ки беҳтарин хоб ҳазрат хоби қайлула мекард. Хоби пайғамбар хоби қайлула. Ҳатто мегӯм ку ҳазрат таъкид кардааст, ҳадисай мега: қилу фаина шайтона ло тақил. Шумо қайлула хоб кунед, ки ин шайтон қайлула надорад, хоб намекунад. Алқайлулату тазиду фил ақл. Қайлула ақли одама зиёд мекунад. Анамо хоби раҳмат хоби қайлулаай. И хоб, хобе ки баъди пешинай, хоби рухсатай, рухсатай, иҷоза ҳастай барои одамои хусатан коргар, бо махсусан ҳамоное ки дар бозоранд. Ана охир бечоро ҳамин вақти коршу саҳарай ку ё қайлула хоб карда наметунанд. Ана ҳамин вақт биёванд, иншоалло байни пешина аср хоб кунанд, рухсата, ягон ишкол надора иншоалло. Ки сари столи кориш сар шабон як соли сиёҳ мекунам баъди пешин. Або ба таърифа лоқи собачья жизнь, да. Ночного обеда по закону Архимеда полагается вздремнуть. Манам таъриф мекунанд, во кай ӯ исломи оғи мусулмон мерава, саракша мемонад, роз мекаша, роҳат мекунад. Ӯ чия як ҳами сар маракут рафтан. Аслан ҳами формулировкаш анда ғалат аст. Ак мақсад ки худо ба шукр, дар ҳама ҳол шукр. Ман таслими ҳукми парвардигорам. Не ки ба ҳамин шакле ки худо айб бад накуна, ин ранги шикоят ворӣ мешавада. Дар пеши парвардигор чӣ шикоят мекунӣ? Ло ташкуванна, ло ташкуванна мега ила алхалоиқи иннамо ташку раҳима ила аллади ло ярҳам. Дар пеши халоиқ чӣ шикоят мекунӣ, ай худо? Ту раҳима дар пеши мардуме ки раҳм надоранд шикоят кардистӣ, гила кардистӣ, ай болош. Ҳамин худо айб бад накуна, беҳтараш ки нагем бачаҳо. Ҳамин касе пурсид шукронаи неъмати Аллоҳ. Мо шукронаи худоро мекунем ҳам дар сахтиву мушаққаташу, ҳам дар неъмату раҳматаш. Ана ин гап гапи беҳтар аст. Не ки ҳамун касоерам ки одатан меган худо ай бад накуна, ният чу ҳами ай. Ки мақсад ки шукронаи неъмати Парвардигор. Ҳолат имкон дора ки ман мустаҳиқи ай ина мақсад мусибатҳои сахттарам. Ҳол инам Худои таоло раҳмат. Хубае не ки ҳами формулировкаш нодуруст ай. Худо ай бад накуна ранги шикоят садо метада. Ӯ як почо будааст. Ана я вазир доштааст, ҳами ҳар гапе мешидааст, мегуфтааст Худо ба шукр, Худо ай бад накуна. Як вақт шикор мераванд. Дар шикор асир меғалтанд. Пленда меғалтанд. Бай мега, аҳ, бача, и чӣ хел шид, плен ғалтидем, и лашкари мо куҷо шида бошав. Бай мега, Худо ба шукр, Худо ай бад накуна. Меорам ба дараҷае мезананшу ки пӯстҳои баданшу медара. Аҳ, бача мега, ман дар амри сарум сояи шапалуқа надида будам, и чӣ гап шид? Аҳ, Худо ба шукр, Худо ай бад накуна. Ман меораншу ӯ хона сӯхта сардори ҳамун роҳзано бигем, амр мекуна, мега ки калошу брида шава. Баъд мегарда синя вазир шуда ба қар нигаҳ мекуна ки мега Худо ба шукр, Худо ай бад накуна. Ки мекафада? Он шукри чава ай бадаш чияй? Пленда ғалтидем, мурданивор задан мо, овардиян калоҳомуна мебаранд, аида бадаш чияй? Ки ҳамин вақт ҳамун сардори роҳзано мега ки отставить, ҳакма бекор мекуна. Пасадид накл. Ёро ба тариқи унаму дарахта нукша тез мекунанд, дар болои ҳам мешинонанд ҳамун асира колинич. Ҳамун дарахт оҳиста оҳиста ай қафо медурӯя, ахир ай даҳан мебурӯя охир. Баъд вазир мегардаву мега ай бадош нави. Диди як ай бадша. Яъне банда ҳамеша бояд шукргузор бошад. Не ки ҳамин формулировкара наги. Худо ай бад накуна наги. Худоро шукр. Худоро шукр ба тамоми имтиҳонош, ба тамоми мақсад ҳамин тақдироте ки болои сарам меояд. Ки тариқаи суннатии хоб беҳтарини хоб чи аст? Ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ба паҳлӯи рост хоб мекард. Анами беҳтарин тариқаш анами паҳлӯи рост қати хоб кардан. Паҳлӯи рост. Ина мисол ҳолати зарурат агар паҳлӯи ростат ягон дард дошта бошад, ягон ила дошта бошад, ба тахтаи пуштам хоб кунӣ, иншоалло рухсат ҳаст. Ҳолати зарурат ҳатто ба дасти чапам агар хоб кунӣ, рухсат ҳаст. Ҳолати зарурат. Ҳамин чизе ки пайғамбар наҳй кардааст, ҳамин ба шикам хоб кардан. Ба шикам хоб кардан ҳазрат сахт наҳй карда. Яке ҳамин ба шикам хоб накунед. Аслан ба шикам хоб кардан одати мардуми фосиқа фоҷирае аслан. Баъдан ҳамин организм дам зур меояд, ин ҳами таом хӯрда бошӣ ба шикам партовам зурет меояд ки хӯрдагӣ дар даҳанат мезана мебурӯяд. Аммо ҳам тариқаи беҳтарини суннатиш ба рост хоб кардан ай. Агар ҳам паҳлӯи рост қати хоб кунӣ, баъдан дар процесси хоб гуҷое бигардӣ, иншоалло дигаш ба хайр ай. Хоб ки кардӣ дигар ҳама азимат соқит мешавад. Аммо хоби ту тариқи суннатӣ ҳисоб мехӯрад. Хоб калимаи сарияра пурсидам бобои ҳоҷӣ. Канизака сария мегӯянд. Яъне ҳамун одатан канизако заное мешиданд ки дар ҳангоми ҷанг дар асорат меғалтиданд, усоро. Ҳамвора мегирифтанд, оҳиста канизаки мекарданд, баъд меоварданд дар бозор мефурӯхтанд кохи. Каниз. Каниз зан намешавад. Мисол имкон дорад ки як кас канизи як каси дигарро никоҳ кунад. Аммо ҳовневу рухсату ихтиёраш ҳамаш дар зиммаи хуҷаини ҳамун занак ай. Молики ҳамун занак агар ризо бита, имкон дорад ки як кас никоҳ кунад бигирад. Аммо никоҳи ҳамун каниз бо худи мақсад саидаш мумкин нест. Барои ки вақте ки молик шай харидаст гирифтааст, никоҳ яъне чи? Никоҳ брачный контракт. Чӣ хел қати моли худат контракт мебандӣ? Ина як гова ай бозор бихари қатиш контракт мебандӣ ки ман инаи қаширта худам мегирам, и қаша гусолата метумам. Ҳамунам ӯ давраи ғуломдорӣ да буд, ғулому канизак аслан ҳуқуқ надоштан охи, ҳичи. Ӯ моли ҳамун хуҷаинаш ҳисоб мехӯрд. Барои ҳамин никоҳи байни саид бо канизи худаш рухсат набуд. Лекин агар саид мехост, имкон дошт ки канизша шавҳар бита. Ҳатто имкон дошт ки каниз шавҳари озод бигирад, ягон каси дигарро бигирад. Аммо худи саид қади никоҳш дуруст нест. Хоб, ҳамин қавл зиёд аст ки мақсад аз хок, аз об, не ки ҳамин қавле ки роҷиҳтар аст ҳамин аст ки Мега ки Худованд ҳайвоноеро ки дар об таваллуд мешаванд, аз об халқ мекардагиай. Дар об таваллуд шуда, дар об ай. Ҳайвоноеро ки таваллуд шуда хушке, ай хок халқ кардагиай. Аммо гап дар сари ин аст ки ҳар зотеро вақте Худои таоло халқ мекунад, аммо первенец ша бигем, дака чизи аввал ша, нусхаи аввал ша, албатта дар ӯ хоки тоқа нест, ёки мақсад обам ҳастанд. Ҳамин чор унсур ҳастанд, чор унсур ки ҳамин дунёро Худои таоло ба ҳамин чор унсур халқ кардагиай. Дар оятҳои Қуръон вақте мебинем, Аллоҳи Залҷалол мегӯяд ки Аллоҳу лази халақа кулла шайин мин алмо, Аллоҳе ки тамоми ашёро аз об халқ кардааст. Агар асл бигирӣ, ҳатто осмонам аз ҳубоби об халқ шидагиай, аз ҳубоби об. Аммо дар иҷа аксари муфассирон мегӯянд ки ғараз аз ҳамин обе ки зикр шудааст, яъне ҳамин нутфаи оби манӣ. Тамоми ҳайвонот мақсад нарш модаш қати бояд муомила кунад ва ҳамун оби манӣ хориҷ шавад ку, об гуфта ғараз ҳамонро дар назар дорад. Аммо дар ҳамин зим дар тафсирот мегӯянд ки ҳамин қавли роҷеҳаш ҳаме ки Худои таоло ҳар ҳайвонеро ки таваллудаш дар обай, ай об халқ кард, ҳар ҳайвонеро ки таваллудаш дар хокай, ай хок халқ кардагиай, зеро бо ҳамин хок мешаванд. Худои таоло фардо рӯзи қиёмат ҳама ёро я ҳашр мекунад, зинда мекунад, то ин ки қисос карда шаванд. Анам ҳайвонот ҳам мепурсанд ки ҳамин қатъи чӣ хел муомилаву муносибат дошт соҳибат. Баъдан вақте ки ҳама гувоҳӣ доду халос шид, ба амри Парвардигор ҳамаш бо ба хок мубаддал мешавад. Аммо ое ки обиян, ҳамо об мешаванд, охи дига аз обанд. Худо ҳифзтон кунад. Мавлуҷон, дар ҳолати ҷанобат нӯшидан, Мошаллоҳ, дар суол кардам. Ҳатто дар як ҳадис дидам, Ҳазрати Умар суолаш мекунад: ё Расулаллоҳ, аякулу аҳадуно ав яшраб ва ҳува ҷунуб? Оё дар ҳолати ҷанобат як нафари мо ҳаққи хӯрдан ё ошомидан дорад? Ҳазрат гуфт: наам, изо таваззаа. Бале, гуфт, вақте ки тоҳорат кунад, ҳамин вузӯ бигирӣ, агар тоҳорати дасту рӯй ку, агар ҳамин ха кардӣ, бе ягон кароҳият хӯрдану ошомидан барои рухсат ай. Не ки агар вузӯ надошта бошӣ, макрӯҳ ай, хӯрдан макрӯҳ ай. Ана зикр, замони Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳамеша ба зикр тар буд, ҳаргиз аз зикр наистода буд ҳазрат. Дар вақти ҷанобат ояи Қуръона хондан мумкин нестай, аммо зикрҳо дуруста: ло илоҳа иллаллоҳу, субҳоналлоҳу, алҳамдулиллоҳ, ин зикрҳо рухсатанд. Ҳатто мегӯянд, як ҷо як муллора дар китобҳои фиқҳӣ омадааст, шаб меоянд, ҳам бечора кордарғилофае ки меоянд, дара мезананд ки абача бидав ки ҳамсоят дар сакарот ай омад, мисол саросима. Ӯ дига вақти успед намекунад ку, як ҷои ғусл карда метунад. Вақте ки об ҳастай, таяммумам дуруст намешава. Охи ями меоя, мегаво ҳаққи Қуръон хондан надора болои ӯ маида, аммо калимаи шаҳодатро талқин карданаш мегирад: ашҳаду ан ло илоҳа иллаллоҳ ва ашҳаду анна Муҳаммадан абдуҳу ва расулуҳ. Ҳаминро талқин кардан мегирад маида. Мошоаллоҳ, мошоаллоҳ, ча хуб. Мавлуҷон, ҳамин калонсоло баъз камтар одат доранд, ками дурӯғ гуфтан мегӯянд. Аммо медонам ки дурӯғ гуфтеса, гӯш кунӣ, хаб кунӣ ё ки Ягон чи бона кай пешиш бира, агар илоҷи имконаш боша, бифаҳмонаш ки ҷура дурӯғ нагӯ. Агар доказать карда бутунӣ, чӣ кар доказать ш мекунӣ? Барои ҳамо ҳамин умрта зоеъ накӣ дар пеши дурӯғгӯ. Дурӯғ гуфтан гуноҳи кабира ай. Одами дурӯғгӯ муртакиби гуноҳи кабира. Агар безарурат дурӯғ бига, қатъи ҳамун дурӯғгӯ суҳбат кардан худаш макрӯҳ ай. Гумуш ки ҳам тарира бирай пишти коро. Азралён, 12:08 можно, да?